Салом, тамошобино, ина ман Рухшона, Амазонка бо шумо ҳастам. Саломи хидмат ҳамаи шумода мерасонам. Умедворам, ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Шукронаи Аллоҳ, морам созем, нағзем. Чӣ хеле ки шумо диде, имрӯзам бо мо соҳиби маблағ шуда, боз як реклама гирифтем. Рекламаҳо ай мо барои чӣ мешавад? Барое ки шумо дастгирӣ мекуневу одамо ай мо реклама мехаранд. Ҳатман дуромада, тамошобино, дар канали Ҳилола рецепти дуромада, подписаться карда, лайк монда, ай номи канали мо комментария нависе. Просто нависе Амазонка, тамом. Бо ман медурам, мебинам, кани ки мара дастгирӣ кардай, ки подписаться кардагия. Бисёротон дар ин канал подписаться. И канал канали шиносай и бисёр пешрафта буд, не ки аз чӣ сабабе ки каналша маҳкам кардам, бо айсар канал кушодагия. Ҳозир бояд камтараки дига подписчик кунад, ки 1000 шава. Так что, тамошобино, дастгирӣ мекунем. Ман медонам, ки шумо ҳаматон дастгирӣ мекунед. Иншоаллоҳ, дуромада хел подписаться мекунед ва якта якта хеле чизои болаззатам мепазед. Дар ин канал одам гишна намемонад, фақат ҳами кардану хӯрданай. Тамошобино, бине и торто, и хел авай фруктовый ё холодеца бине, тамошобино, холодец, и салато, чизош бениҳоят аҷоибай, ба гуфтан рост намебиёяд. Ира ҳами кини хӯрӣ. Марам мехоҳам, ки ай рӯи ҳамин канали ҳамин ягон чӣ кунам, хӯрам, ҳарчанде ки безебам биёяд. Тамошобино, агар натонам кардам, мехоҳам инам хеле чизакҳоро ёд бигирам. Тамошобино, ҳамқа ҳавас дорум ба дараҷааш. Так что, тамошобино, агар вақте ки шумо дуромаде, подписаться карде, лайк монде, комментария нависте, уже мода плюс мешава, мо соҳиби пули бисёр мешавем, метавонем ҳамин маҳсулотҳоро харему, морам ҳамин чизҳоро пазему, бо қати шумо якҷоя хӯрем. Тамошобино, бинед, чӣ хел тортои фасон. И чияй, ман намедонам, это чё за чудо, ман намедонам, бамазза. И табака, и шашлика, и чияй, охир ми гап нестай дар чизои и канал. Тамошобино, ҳатман дуромада дастгирӣ кунем. Бозам мегӯм, илтимос, илтимос, дастгирӣ кунем, ки мо ҳам хел соҳиби ҳам хеле рекламаҳои пулӣ шавему, гуфти гапҳо, ва мо ҳам баҳри шумо чизои болаззатро пешкаш кунем. Ини салати фунчоза, ини торти сафеди хушрӯ, Дедушка Мороза торташ, и тортои, охи, ман намедонам, печенье толо дига намехарем, метавоне ки ҳаминҷа кини хӯре. Капкейкошта ку гап неста, и торти паутинашта ку вообще, рыбкара ку ба чӣ тарзе и пухтагиай, охи, ман шумо хеле пухтагӣ нестем. Барои ира пухтан ҳатман дуромада, обуна шуда ва карда хундаан дар кора. Блинчикош вообще необычный, и торта дар болош, э худо, ман чизи ира гӯм, ман намедонам. Салатошта гап нест. Короче, тамошобино, нағз моне. Дроя ссылкаи канала ман ҳатман, ҳатман дар таги комментария мемонам, закрепить мекунам. Дуромада якоя. Як корча меёфтам, як кас оҳ, раҳ дур азоб кашидам. Ана намаку нахо, як корча навёфӣ. Аҳета чизи хушрӯ, вақт иш чӣ боша? Кия, Фирӯзахон? Чихе? Нами зарангеза пурсохам, зарангеза руководитель зарангеза амра зарангез бирасона. Ман просто оператори омадагиам, ба чапотӣ кордор нестам. Аму рафида худат хушрӯй, хола, ҳам лавош хушрӯ мия. Ҳо, ҳо, хола. Берте шуди сарта нунат бита. Мебари маълимада? Қати зирабой бихӯр. Маълимада я нун мебари? Мебара. Мехӯрам. Пакет биёр, битумат буго, чанд чапоти пухта биги. Я пакет биёр. Вақт надорем. Ина дилм барои ами сухте сай, чӣ кор кунам? Ина мега бахӯ, надору вақт. Ина та солдат мега мехӯрӣ кунам. Ина теза ки, Фирӯза. Чӣ боша? Ман ками теза ка да ҳами дозе бихӯре, нағз нест, и тез меша. Биё, медоземша, мегем, очи бен тендох, вай гуфт, ки надозе. Ха, аппетит. Ҳа. Зиқ шукам ҳар чи дохтумуш ки бихӯре шумо. Интересно. О, ина нонуш ина зирабоиш короче, очи бентен бахча ая тараф мебанда ина, ая тараф мехӯра. Тамом? Чи шаҳбоз дамун бад? Хаб шаҳбоз нест, дар хона мо ҳеч ка нест. Ҳа, мебандам, ҷам намешавад. Нон бизнес кардани. Кадоми қари боши биё хонаи чабете. О, ина чапоти. Э, таға данун бите. Хола? Э, хола. Таға данун бите, брава бекна. На, тағаш. Э, таға. Ком таға та? Ком таға та ю? Тамошобинон дача поли ҳамшаҳриё ча бентенай бовар кунед. Полни. Худаш хона харида бе савод шад ҳамҷо файрод карда ки биё замини арзон ҳамҷа дар хона бисозӣ. Ин мухлисои тезакай. Тамом нашид? Не, не, мега ки ғавсакоша мега майда кесам ки чи? Нареза мега. Арашкинам табе нун буги бха. Қатеза нест. Теза. На мардум мактаб рафтистиян тамошобино. Хай марам рафтам. Боқи ёхчон мепазан ноношона. Ман операторшон мерам тамошобино. На бо ба маълим шам даже. Ба маълимата бугу ки очам чапоти пухта биё. Бигира бача. Бема пакета бигир майда. Маълимаи ки дам надодем? Абубакр дама. Аввал бар маълимата бугу очам чапоти пухт буги бихӯр. Ҳа? Э, не, бира хар. Маълимаи шуморо ман дар гардан гирифтам. Хайк бенте тамошобинот қатӣ. Канал да хайк. На бенте ба велик мактаб меравад. Инаи гудакчара тезахриша бинед тамошобино. Гудакчара бине. Э гудакча. Ба маза? Гав зада метавонам? И чанд сола, и чанд сола. Иса бине. Биё дар зирабой бихӯр. Майда биё. Диде тамошобино ина. Беҳтарин кору. Э ба маза гудакча? Қанд табза. Ина хеле мехӯранд. Қандшона бизананд аймо. Чиз ҷидо мекунад. Не, намехӯрад тезак, гане бихӯ бихӯ ки ам дилат пур шавад ки аму гудак сера. Бо худо диде тамошобино озбе як бор дига ами гап табу гудакотон дар куҷоя тезакова тар мене. Ки мафтуна ҳаштмоҳая ҳаштмоҳа шакарова тезака тар даҳанаш мемона фурудеста. Ай дури гора медод чун ба мехӯранд. Ки фақат колбаса додай, сосиска додай, тих додай, дига намехӯранд. Не, ман варенира дар соскоҳошон тар мекардам. Марам ами гудакам ку ами чил дай ку ман идгардак мерафтам. Ман хел ба ҷо намекардам гудаком. Ами чил дай бист рӯзай дар тай каш идгардак қати духтаро мерафтам. Тортай портай дар ами соскаш месихидам. Ҳама ҳайрон мешуд. Ӯ ду гудак доштам ку қати духтаро идгардак мекардам. То чор гудака. Баъд чор гудак шид, ҳама дугонаом шукар ба қати занахо. Гардак меасан кардам. Намехоҳ тамошобино. Хай ёда барори кор мо рафтем ки гудако дарс мераванд. Ин видео ра шумо тамошо кунед. Тамошобино инам хе чапотиёра қати зирабоёш як як тақсим мекунем. Ман инам як хонада тақсим мекунам. Вале шахчон мекунам барои ки заряди телефони ман мурдеста. Марҳамат нӯшиҷон кунедтон аз дегдони навшу. Состин? Брав, да. Куҷо метрой? Чапоти кулобит. Биё интизор чапоти кулобит метия. Ай столо мешканай хеле коро мекунӣ ту почак. Ай чӣ кор кардести? Э мардам хӯрдам. Се таи дутаи панҷта худам дагиртам. Панҷта тида. Ой на як ҳалсак тувардам. Хаиш каҷела ҳай чӣ намекунам. Тидаи чапоти кулобит? Бешие. Ма? На ма. Дар овизе худо хӯрдӣ, дуо куда ҳам. Худо ду хонадор шавад. Омин. Ин айра баром ки дар ҳамонали баром ин айда ҳака. Хеле мебарӣ дар Биё ҷома ҳама чӣ ёд гирифтӣ? Ай, мара ба чишми бад набид. Чо каси? Любой кора бугу мекунам. Надиди очи бентин мада чапоти оварда и бега ма рӯзадорум хомшур. Шур, аҷоиб. Я падно саба? Падно соз мева хӯра хосия мева ма И бега ма рӯзадорум хомшурбо мекунам мехӯрам. Ёра хоста мебурда. Марам ҳайрон шудум ки ту чӣ хел дар рӯи хонаи пас чикор набиен кадоми миёй пешаке ҳамаш дар Россиян биян аз си бошан та чапотида мекунем хомшӯрбо қати қаламфиром қати салониям қати мазза када мехӯрем. Майли хай панутон ба худо ман барам курум да дер шид хай. Чанд кас мепурсад ки ҳами хонаи хоста чӣ кор мекунӣ? Уборка? Уборка да ямо 600 сом мегирам. Бегаи уколкунӣ мерам кор дорум ҳама чиё мара кучитавед мета ҳамам ҷазир шуда зиқ шудам ҳама приорда. Сақолию занакаки ки доҳо дода лави чагдон фаҳмидӣ? Амура ма гирифтам Фирӯза гуфт ки ташшорӣ бибар духтари мара ишон бурдем занак да гуфт ки давлени ма бина ки давлени санҷак надошта Фирӯзара духтараш. Ба гуфт короче маъқул кард бача муни мусулмон дар завод як хонага дошта туй мешава зарангез да ките кунбах мекунад. Кӣ мекарда кунбахта? Фирӯза худаш гуфт ки ҳамон духтари мара ҳавайда пихнуд кун. Чӣ? Охай духтарои соза. Хай соз. Ма духтар пештон биромад. Ма гуфтам Қуръона бо қайдига бихонам. Сураи Каҳфда омадам. Мехонем бисмиллаҳи роҳмани раҳим. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. خوندیم خیلی با دوامش هم میخونیم. уже хеле қариб кардам ним шуданда оли ним нашудай не бандак мона мо мегирем иҷа мемонем. Бандак мона мегирем иҷа мемонем. Ним нашудай неки қариб ним шудай тамошобино қариб. Майда чапотиро аз мо майда мекунем. Чапотиро чай бентена калон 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 майда кунем. Намерам табиги майда шуд. Нам табиги майда кунем будузе. Тамом. Банка кудам. Чудесно. Одна банка викнахтам. Тамошобинои ма. Зиёд аст? Чӣ кор мекунад? Дино монда. Я уже компот бировардям. Ман гуфтам ол бесте авқот хӯрем, ба компота бироре ки шиками холӣ чойи ҷӯш ҳеч ка намонда, естественно. Инҷала я мегем кушоем. Я кушнем. Ну, майда мекунем, тамошо кунам. Биги дастам шу зарина чапоти ё чӣ бентена майда кун. Я қадар ордидам қаши чапоти. Не. Бия калашу. Барои тақсим кунӣ ба девонаш кун. Ойла. На инҷа зирабоя ҳами бандам. Ина помидор, қалафир, чикри. Баъд на и бандҳаро ҳуй кардам. Ира ма хеле кардагим зирабой кардагиам. Баъд аз руш бодринг дохтагим. Ҳамин ҳами занако хӯрдан, ҳами қаҳавасем омад тамошобино ба дараҷаи олӣ ва ҳавасем омад ки гуфтам оли бегаҳӣ ҳатман бодрингчако ҳатман гуфтам бегаҳ шавад чӣ мекунам ман. Анами чапотиро мехӯрем. Бо мегӯянд ки ами дар сари дегдон чапоти ба мазза. Охи бихӯ. Охи гуфтам рӯза дорам. Бароям ка ман рӯзама ба ҳамин мекушам, барои ки чӣ ҳавасм кардам имрӯз. Ният накардӣ ки? Кардам. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Хай ба маззаи. Анаи зирабой тез нестай. Даже шурам нестай. Медонед барои чӣ? Барои он ки ман чӣ дохтагиам? Бодринг. Бодринг полни намакшо кашидагиам. Бодринг бамазза. Ҳозирзода ягонча чеснок неста? Ма чеснока нағз мебинам. Бамазза тамошобино. Тамом шӯрбоам мекашему мехӯрем. Ман шӯрборо кашидум, хай гӯштош ба микроскоп барои зебайда, гӯштош барои зебай тамошобино. Ҳам хе ҳавасм кард хомшӯрбо не, боинам хеле гуфтам кунам хеле ваи зирбакӣ. Анак роила заданги ту хӯрданги рӯзадори хӯр. Бисмиллоҳ када мехӯрем. Ҷа духтарам рӯзадора, ҳама каса гире. Даста бошу биёем. Мехӯрем хе қалафша боз биё. Қалафурту чукриву ҳама чӣ қатӣ мехӯрем. Тамошобиноинам хе ба маззаи бадай. Амон чукрида омӯхтаем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Тамошобиноин ҳам хешмо ҳам рӯзадор бошед, рӯзатонам викунед. Аслан намехӯрда. Иси бесту шарбо бишина. Бумаки намеро усили. Ҳама чӯй пешта. Макик нахри ҷора холӣ ки. Мо ҳама қаса хӯрдастем. Чалаб чалаб бисёр шудаста тамошобино. Аҳамият натиҳем моро. Просто қинехӯре тамом. Шӯрбо ба дараҷаш ба маза. Чапотида гап надорам. Бомба. Нахӯре тамошобино, ма ахо ба ҳазур бихӯрем. Минон инҷа саҳарай. Ма чӣ кардам? Чапотӣ майда кардам. Чапотӣ. Ҷада шир пухтам. Ози мебардорем. Мебардорем, дар ин мерезем шира. Меша ширчой. Нахе мерезем, бисмиллоҳ карда, як қала мерезем. Барои чи як қала рехтем тамошобино? Барои мо ирӯзам рӯза гирифтаистем. Барои ки то бега сермонем, мо инами ширчоям мехӯрем. Ай болош як стакан компота мехӯрем, мерем хоб мерем. Шумо магар ами худтон тоқа рӯза гиред? Хеле тоқани интересный аст, саҳарида хестан. Нам хеле ширчой кунед, хеле хорави ҳамаш меша соз то бега қувват метиҳад дона. Нағз монед. Ҳар азизам, ина 4 саҳоба 4 духим роӣ карда, як гулфикм роӣ карда. Чӣ хел зур, раҳмат ховарҷони азизам. Духи зур, фабелик чизои зур зур дошта. Хай раҳмат ховарҷон. Иша учам дабдам, иша хоҳарам да. Ич хезур, ич чизаш дар дастамон. Ина шумони дарое, айнум ё чай бентен бигем, менависем ватсап пишта мегем ки ё чай бентен, ина мара чанд духи дод, оли насиб боша, иншоалло бо мешавад. Чӣ хезур. Раҳмат хоҳарҷон. Ина шумони нависем, коргар бошӣ, марҳамат дар хона наши беҳуда, бира кор ки 700 7000 кӣ метада ямон. Инам хеле бинавис, бугу маро чай бентен роӣ кард. Дар кораш мешава иншоалло. Кор кардӣ меёвия чини чи. Ина бо иша. Оҳо, чӣ хел зур. Ич чизаш дар даста монд. Хоҳари бечорам чанд чизам рӯй кард. Раҳмат. На, ки метатина чордухи? Чӣ зур. Шумо дарое нависен, очай бентен бугу, худаш мефаҳма. Бугу хеш таборишим тамом. Бо ойликта када зиёд мекуна. Апашим бугу хоҳаришим. Навис рӯи бо миёрам арзонтарам метатон бо миёрам ишонтон мета коргар бошӣ мегатон ки ихел ки ухел ки ҳамаша худаш менависа метатон ватсапшда нависен ки амуча бентенам тари худаш мефаҳма арзон мекарда мебурда миёра вақти миёра чия дар хона доставка доставкаш то дари хонатон то дари хонатона бесум буда. Дарои коргар бошӣ марҳамат наши беҳуда харидор бошӣ нависон ватсап шуда оча бен табугу метад арзон майли хай нағз муни хай. Ина иҷада шумо хамири зуволача дидесте, иҷада пиёз дидесте, иҷада каду. Ҳози мо ба иё чӣ мекунем? Хонума мепазем ба ҳамин се чиз. Хамир обычный хамира орд, об, намак, пиёз, каду. Ба касе ки чақад мада менависанд ки чӣ дар болои ҳамин столу ягон вай намепартой, ягон дастархон вай дар болои стол мада удобно хамира тинук кардан. Вообще ҳама корро дар болои ҳамин тахта удобно кардан барои ҳамин тамошобино. Тамошобино ина иҷада майда чам хеле зуволачара тинук кардуму ҳози кадура мемонему то метием хонумамона. Намхе мондем, ак то метием. Намхе то додем, ҳози мепаза, баъд мехӯрем бо якҷоя. Ман рӯза дорум, не ки кае ки ман ё манту кунум ё хонума кунум, шом мешава, ман нав якм реса, як лиса дар болои газ мондесам. Ман нишон медам, уже шом шудагия. Ина шом шудагия, уже чимчуқо ҳама хоб. Бояд ман дар вақт рӯзама кушам, не ки ман ба ҳазурам, тамошобино ба ҳазур. Чӣ гап не мепаза. Тамошобино инам хеле вай шуд, бигем ки жабача шуда, да, жабача барин шуд. Ман мегӯям оз як чашм агар ин пухта боша, ман хӯрам, напухта боша, ман нахӯрам. Нахидранаш кадуш. Хай, ҳама вақт маълуме ки ҳамин аввалаш ӯ қачӣ надорад. 4 литр шуд. Инҷада ваяй, не хелияй. Зирабой, ҳама чӣ қати алдараша мемонем. Хай касе чизе дошта бошад, инҷа чикрия дадруш ҳама чи ҳаста, касе чизе дошта бошад. Инҷада чака монай. Тамошобино, вақте ки чакамон деҳқониай, тиб тинуқш мекунам. Вақте ки 1 кило мехарӣ, ғавзш мекунам. Бо аҳамият додагӣ таҷмама вообще бой бобоя вообще овш намекунам. Бисмилло мекунам. Лако ҳолиам нарафта. Кани ма чашм чихе омада ба шумоам кне хӯре. Тамошобино бениҳоят болаззат омада, бениҳоят на. Ба маза. Пухта мехӯрем ша. Нахе мебурем, мемонем. Бо чӣ хеле боша? Бо манту. Не, рӯз манту хӯрда будем. Боша ба картишка мекардӣ ко? Ха, ман ба картишкам ба маза одамо ҳушо бароям картишка мераванд. Оша далда, далда чия? Далда кашк. Далда вая. Намуганам ҷушак. Бисёр дар Наврӯзӣ мерана? Ҳам тухмума када будем далда? Дар ҳангома кардем. Наврӯзӣ не. Нахӯрдӣ? Дар пушти хона када будем моҳи декабр дар. Ина ҳабрехтонда хӯред гапҳо шумо. Не басай мадам ягон қошукам баем бата. Ҳай қадарам мегам. Тамошобино ина ҳама худам да гирифтум. Валекин тамошобино Тезӣ наёфтестам. И зирабои ман тез неста. Инаҳа. Тез неста зирабои ман. Зирабои бодиндора. Қани ҳозимая бисмиллоҳ аки дига кунум. Ба шумоам кини хӯре тамошобино осонака инаҳа. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ба мазза. Афт шабине чӣ хел хушрӯай, просто шидевр меган. Ира урусҳои хеле афти хушрӯа шидевр меган. Шидевр чӣ мешавад? Шидевр маъниш ки бениҳоят фасон афте ки дар ҳеҷ ҷой хеле афт нестай. Тамошобино кне хӯре ё ба чақа ё ба хеле зирабой ва чизе маъқулатона кне хӯре. Раҳмат ҳаматонда барои дастгиритон, особенно барои лайкҳо, комментариҳо, суханҳои хубтон. Ҳазор раҳмат. Нағз монед тамошобино, бо мо боше. Агар бо маъқул шуда канали мо, бо пага бо меҳмонӣ дроӣ. Нағз монед.